من همینجا اومده برای همین передача چه گفتی داری نامش؟ برنامه نمکش رو میبینی؟ ҳозир ба навбат албатта аввал шумо чашед аввал медонед пеш аз оне ки ба шоҳ ягон хӯрокро бидиҳанд аввал ба вазир ки ба он ягон нафар медоданд ҳозир хоҳиш мекардам ки шумо ана барои ҳамон барои ки шоҳ ҳастам барои якум шумо хӯрда бинед. хоб ман фаҳмидам шуморо бачаҳо ба 03 занг занедтон ба як дӯстам ҷангнамоз мо ростига маблағ надоштем ки